Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Шабтон бахайр. Бародари азиз, соат аллакай 1 шаб аст. Рости ман бо ҳамроҳи мақсад бо сабаби корубор вақте амирӯз дар Инстаграм тақрибан 100 наворе тамошо кардам. 100 навор ҳамагӣ дар бораи ҳамон кӯдаки 10 солае ки бо номи Қобилҷон буд. Видеоҳо сохтанд, видеоҳо карданд. Хулас ҳамагӣ фақат гап задесанд халос. Ба худо қасами ай гапу чапи шумо дига ягон фоида нест. Ба худо ягон кор дига ай дасти мову шумо намеяд. Барое ки кӯдак мурд, аллакай назди худованд рафт. Кӯдак мурд дигар бо мисол наворҳои мо, бо видеоҳои мо ӯ дига бар намегардад. Ва шумо илтимос мекунам ака дига ҳамин хайп қапиданро бас кунед. ин бефоида, ин хайпҳои калагии шумо, ин видеоҳои калагии шумо ягон натиҷа надорад. бо илтимос мекунам ки мақсад нашавад ки бародаре ки кор фаъолият доред бо сабаби ҳамин як кори мақсад коре ки нисбати мардуми тоҷик карданд мотам дар Тоҷикистон. бале соати вақти 11 шаб ма вақти телефони худро ба даст гирифта вақти наворҳоро тамошо кардам, рости дигар тоқат накардам. ҳамагӣ дар ютуб, дар Инстаграм, дар тикток, ҳамагӣ дар бораи ҳамон як кӯдак видео кардистед. ки бас не мардум. Фақат дар ҳаққиш дуо кунед халос. Худованд ба модараш сабр бута. 100 пуротишо гап занем, палибон то мақомотҳои боло гап назананд, гапҳои мову шумо бефоида, ягон натиҷа ҳам наметам. Просто нами жал карда кӯдаки бегуноҳ, албатта ӯ савобуш мақсад роҳатша падарашу модараш мебинам дар рӯзи қиёмат. лекин як видео аҷибтаринаш ҳамин аст ки ҳамин луббои одам вақте дар кӯдакиш ягон мушкилӣ пешо ягон кас бизанаш, ягон шапало, ягон ҷангаш кунад, рост номи падара гирифта фарёд мекунем. Чӣ хеле ки ҳазрати Юсуф номи падарша гирифта дод мезад. борон боридааст. Мақсад борон боридааст. ин боронам ба хотири ва барои гирияи модари Қобилҷон гирия дорам. борон барои ҳамо боридааст, на барои маву шумо. фақат ман аз шумо хоҳиш мекунам худтонро ба даст бигиред, эҳтиёт бошед ва кӯшиш кунед ки нисбати ӯ беинсофо, ӯ нарсисто ягон кор накунед, барое ки як кори беақлии мову шумо сабаби бо мушкилии чандин муҳоҷирони корӣ мешавад. аллоҳ раҳмату мағфиратиш кунад. иншоаллоҳ худованд ӯра маконаш беҳиштай ва худованд ба модараш, аҳлу оилааш сабр бута ки модари танҳо ба ҳамин фарзанд буда. ин бисёр дарди сахт аст. як мотаме ҳаст ва як ҳолате ҳаст ки тамоми мардуми Тоҷикистонро ба ларза овард. як убийствое ҳаст ки мақсад убийствои оддӣ нест. медонам дига ман дар ин бора чӣ бигӯм. фақат ҳамин қадр мехоҳам ки модари азиз худта ба даст бигир, ба дарди ту мо ҳамдардем. мо аз худо ҳастем, ба сӯи худо бармегардем. хуши онон ки дар гаҳвора мурданд, на ғаму на ғуссаи ин дунёро бо худ бурданд. хуши онон ки ба ҳамин ҷавонишон бегуноҳ мурданду роҳат дар дунё мебинанд. барое ки дар ин дунё роҳат нест. ин тамаш гапай. роҳат дар ин дунё нест. роҳатҳо худо хоҳад вақте ҷаннат пеши дари ҷаннат мерем, ана он вақт ҳамаи мушкилии зиндагии мушкилии одамӣ ба анҷом мерасад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.